расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабуки UFC 11 рақами рейтинг Рафаэл Физиев зидди 14 рақами рейтинг Мануэл Торрес рӯзи 27 июн дар муҳорибаи асосии UFC Баку. Ана дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба дар вазни миёна Шара Булет зидди Мишел Перейра. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. тобовӣ ҷангори вазни 57 килограмми ACA Арен Акопян нақшаи ҷангиашро зидди рақиби дар пеш истодааш Азам Ғаффоров гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма тамоми 25 дақиқа гӯштин мегирам. фикр мекунам ки ин чиз барои ягон кас махфӣ нест. аз ҳамин сабаб ҳамаи тамринҳои ман барои он буд ки аз якум сонияи муҳориба то охири муҳориба гӯштин гирифтан. агар муҳориба дар гӯштин гузарад, фикр намекунам ки ӯ бартарӣ пайдо мекунад. агар дар стойка гузарад, ба боварӣ гуфта намешавад, чунки ман ҳам дар гӯштин ва ҳам дар стойка ҷангида метонам. лекин тамоми 25 дақиқа ман гӯштин мегирам, гуфтааст Акопян. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Азам Ғаффоров ва Арен Акопян аллакай рӯзи 8 май дар турнири ACA 203 дар Тошкент баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир мешавад ки ғолиби ин муҳориба довталаби асосӣ барои камарбанди чемпионӣ хоҳад шуд ва мо албатта ки ба Азам ғалабаи дурахшон ва асос бе осеб орзумандем. инак дӯстон, ин ҳафта мо шуморо ду пресс-конференсияи шавқовар интизор аст. пресс-конференсияи UFC 328 ки ҷуфти муҳорибаи асосии ин турнир Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд мешаванд ва пресс-конференсияи турнири кохи сафед ки ҷуфти асосии турнир Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи мебошанд. ин ду пресс-конференсия калон аллакай ҳамин ҳафта баргузор мегарданд. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, чунки тарҷумаи тоҷикии ин пресс-конференсияҳоро танҳо дар ҳамин канал пайдо карда метавонед. шаби гузашта ҷуфти муҳорибаи асосии турнири UFC 328 Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд пеш аз муҳориба оиди якдигар фикрҳои худро баён карданд. биёед суханҳои онҳоро гӯш мекунем. ман ягона шахсе ҳастам ки ӯро манъ карда метонам. UFC медонанд ки ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад, чунки ӯ тамоми 25 дақиқа маро дар замин идора карда наметавонад. ӯ маҷбур мешавад ки ё бо ман гӯштин гирад ва исбот кунад ки гӯштини ӯ зӯртар аст. лекин як қисми ӯ медонад ки ман аз гӯштини ӯ ҳимояи хуб дорам ки ман худро ҳимоя карда ва ба по хеста метонам, ё ин ки ӯ зуд мефаҳмад ки маро ба замин афтонида наметавонад ва ана ҳамон вақт муҳориба бо қоидаҳои кикбоксинг тамоми 5 раунд мегузарад, гуфтааст Стрикланд. ана рақиби ӯ Ҳамзат Чимаев бошад чунин суханҳо гуфт. мо бо ӯ якҷоя тамрин мекардем ва ман ӯро ҳар рӯз мезадам ва ӯ тамрин бо ман писанд набуд. вақте ки мо якҷоя тамрин мекардем, ӯ оиди ман ягон чиз намегуфт. ҳамин ки ман ба хонаам баргаштам, ӯ оиди ман суханҳои паст гуфтанро сар кард. дар вақти тамринҳо вақте ки ман ӯро сахт мезадам, ӯ зуд ба назди мураббӣ рафта шикоят мекард. аз мураббӣ хоҳиш мекард ки ман ӯро сахт назанам, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, одамоне ки бо онҳо якҷоя тамрин карда буданд, дар ҳақиқат ин суханҳои Чимаевро таздиқ карда тавонистанд. акнун ин ду душмани дерина саҳари 10 май дар турнири UFC 328 вом мехӯранд ва ҳамаи чизро дар октагон маълум мекунанд. ба фикри шумо дӯстон, ин муҳориба ба фоидаи кӣ ба анҷом мерасад? фикрҳои худро нависед, дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.